бачаҳое ки участкаи арзон мекофта нигоҳ кинед дар тарафи маржаест ки Одинсо як бародар 70 участка дорад. Никакой-то халам-палам шутка. Бачаи тоҷик бизнесменди беҳтарин 70 та участка дорад, 6 сотиқи ҷидо кардагиян. Бародари азиз, дар ҳамин рақамҳои рӯи экран бизанед. Ин суратҳое ки дидаисоде, ин суратҳои давраи чиян, бигем бебарфӣ. Оз баъди инаи гап задани ман бо давраи барфдориша мебинам. Бибинед, як таҳми гектари калона гирифтай, яъне чикор кардай, ҳамая ҷидо-ҷидо кардай. 6 сотиқ заминаш 550 000. Хай мумкин бо чақчақ кина арзонтар бития. Занг бизане, бибине, суҳбат кине. Рақамҳо дар рӯи экран. Илтимос мана занг назане, дар личка нависе ака чӣ хел аст. 70 участка, яъне 6 сотиқ замин 550. Буре чанд қадаре мефорад. То бигири аз нӯи бобоҷон салом биге. Бародар азиз, барои шумо бародарони беҳтарин, бачаҳо уҷа хона кардагиян, бачаҳои тоҷик як қишлоқ обод кардесодиян. Нӯи на боб я бародарига фурӯхта истай. Дар вақтш арзон гирифта ёки дастурош нафурӯхтаниша. Хулоса 550 000 6 сотиқ замин ба ҳазур бибине. Хати худаш асланиша чақчақ кине. Аллоҳ нигаҳдор. Салом алейкум. Мана короче мана ми қишлоқ, мана даромади қишлоқ, мана мардум мана яъни маш мана овраги сохсодааст, мана майда чийдаша овраги. Мана дигар қишлоқ мана хе калон шуда рафтагӣ, мана уснаш то леса рафтагӣ. Иснаш мана то леса омдагӣ, мана мардум сохсодааст, мана мардум сохтагӣ ҳама мана зиндагӣ дора. Мана инҷа ба ҳар хел миллат ҳаст короче, любой хел. Мана хонаҳошон мана ҳамеш мана ми вай карсодем короче, сохсодем мана. Ана кириша засодем мана. Мана қишлоқда короче, замини ҳавора онҷо мактаб аст, балинса аст, онҷо 1 километр усун. Дига мана мардум аписи сохтмонаш короче. Мана бародар хонаи ҳоҷибова мана заминашон кити. Мана инҷа замини шумо бародар, мана ҳамин рад. Хоб мана ин замини шумоя гузашт содем, баъди замини шумоҳо. Мана короче ин замин биқани шумо ба мана. Мана ҳамеш як рад ба мондаги, як кӯча ба мана. Кӯчи ман ба ҳена мана. Мана раҳ инҷа боло ба ҳеч ки нест, кор накарсодем. Инҷа ягон кас вай намекунад. Мана қишлоқа охираш мана усул лесу пес. Эй ана унҷа хона шудаги унҷо бана. Вагон пагон ана унҷа хона кардаги вай кардаги. Ана короче қишлоқ ана уснаш то ана усул леса рафтаги. Ана короче сунша бинетон мана. Короче мана заминотон як рад ба як кӯча ба. ҳамеш мана ҳаминҷа ба қатор омдаги.